Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, кадуме дар эскаватор подгрузчи кор мекунед? GCB ё Caterpillar. Аки GCB-ша тоша намедонам, мумкин ҳамин хел бошад, неки Caterpillar. Ҳавнавоша ҳуй мекунӣ айҷава. Агар ягон стопот уже часпидан, вақте мебинем ки дар трактор тормуза ноҷиқтидан, неки стопи тормуз дар ақиб гирёнад. Шумо метавонед ки айнаҷа биёед бинед, кнопкаш мумкин ягон вайрон шудагӣ бошад, часпидагӣ бошад, ё ки тормузоту слаби ки кор ки мекунанд, айнаҷа туғри шукава мешавад. Ина чанд рӯз шуда буд, мо як тараф калеса тормуз кор мекард, тамом. Ина имрӯз ҳуйкаем, айнароз тормузаша назд каем, шаст ҳозираша ништияк кор ка истаст иншоаллоҳ.